Салом алейкум ҳакаса. Шарафҷон тиҷи. Садом. Шуде меша сӯз тинҷ. Нав видео бировардам. Гуфтам хабардортон кунам кадоме хабардор нашуда боша. Я он кас поделиться кард, накард, что-то разохи поделиться нест. Лайко кам, просмотр кам. Чангула шидай танат. Меша баҳодур соз гаштем. Алейкум салом, хуш омадед. Дунёи одамон неки салом. Валейкум салом. Нека салом. Бачаам ҳар рӯз хоб мерафт, ба эфир мекардам. Имрӯз бачаам бедур аст. Так что она гиреша гӯш кардам, мешнем аки рӯз тамошо кардем ака. Значит, я худо тамошо кардам, тамошо накардам. Ҳабиб, валейкум салом. Ҳамада салом Шарафҷон, валейкум салом. Олами табиат зур мекард, ака соз меша раҳмат. Салом алейкум, ма поделиться кардам, ака саломат бошед. Молодец, кан табзан. Файнаҷон, валейкум. Бозие че иҷа? Не, бози нест иҷа. Просто чахчах айнами любой савол айдилет мебираем эти, ма ҷавоб метавонам. Акбар Тавоев, ма надорам номери доллара. Честно мегум, та надорам. Муҳаммад Али, Инстаграм жда биназ ҷавоб мета. Номи худ че бардар, Некрус ҷавид, номи ма Некрус. Сӯзи тенҷи чо кади ҳеч Муҳаммад Али гаштем. Бекор мондем. Я эфир чекнем. Лайка шата задам. Омали лайка шата задем, он телефон та шата назадем, ба дига. Охири бачаам инҷа намеби беҷа бегӯ шу гардантон кар мешавад. Салом амада неҷура, салом ҳамада ё ҳама ва валейкум салом. Фирдавс, валейкум салом ҳамада. Ака ми худат куҷодаи Душанбеба? Ака худат зодаи куҷои? Зодаи Исор Баҳодур Бобоев. Ка ягон видеои тенҷ неста. Кадом ку амирӯз болола. Файнаҷон. Нафаҳмидам мақсадта. Хай дига созен зура ин ама каса ягон афанди намедоне. Бихандем. Наврӯз Шарифзода салом акай некато. Валейкум салом. Наврӯз Шарифзода. Хонандагиҳо хубанд мешавад. Гаштем шумо чӣ хел хонандагиҳои шумо соз? Кам Фавика мешиносӣ? Не, намешиносам. Талхат Толибов. Ака лайка ба чӣ бизанам? Ба даст бизанам, ба шата мезанам, телефон мешканам дафи дига ба чӣ хел як мемонӣ? Муҳаммад Юсуф Ҳоҷиев салом соз ака хуб кору саломати хуб. Ҳама меша соз аш мепурсем. Муаддина Абдуллоева не мумкин нест. Ака чашмаш накунем. Шӯхӣ дорум. Хош кадистиям, бояд хорава. Салом. Катоб саломатиҳо хуб меша раҳмат Наврӯз. Бо конкурс кардани чӣ? Не худо нишонад. Намекунам. Лака ба ча бизанам. Лака ба чӣ бизанам? Гуфтум ку ба даст, ба чӣ мезанӣ? Ба савзия, ба будринgai, ба бананай, ба гелосай, ба баклашкай, ба любой. Мирзоев Бахтиёр акай Некрус видеои тарсовар кай мебурӣ? 71 бор мешавад тарсовар браҷон. 6 рӯзи дига чӣ мешавад? Ҳар хела дар ҳақиқат задам неки лайка ба шата. Дунёи одамон чӣ хел задаи ту лайка ба шата? Лайка ба шата зада бошам видео кӯроӣ ка ма дар YouTube бимонам шохӣ дарам инҷа. Ягон мухлиса лайка ба шата задиам. Бибинем чӣ хеле ба шата мезанӣ. Оҳувоҳуш намебурад ба шата мезанӣ. Мекатоб Наврӯз Шарифзода лаббай. Салом, валейкум салом. Муҳаммад Юсуф Ҳоҷиев тақсимш кардем видеоро. Саломат боши Ҳабиб Аюбов. Шарафҷон неки ай садои умед ёд гирифтай. Ковери видеоро дига мондана. Ковер видеои ма дига неста. Ма ҳамин рӯз гирифта будам. Ма просто ҳамун видеое ки мегирам, кой ҳамун каналое ки мегирам тарҷумаш мекунам. Ҳамун видео мегирам, мемонам, перевод мекунам. Баъд значоки ҳамое ки мондага ҳамон мегирам мемонам. Ма худам вибр намекунам ура. Так что инам хали ма яхе вақт баъд мефаҳмам ки мисол ҳамун картинка дар ҳамун дури видео неста, ба алишш мекунам, мегирам дига чӣ мемонам. Так что агар кадом видео дар назар дошта бошӣ ман намедонам. Афанди имрӯз мурд. Вия, ман ака чӣ мегӯям? Хуш омадам. Хуш омадӣ хай.
наврӯз шаҳибзода меша раҳмат ма шинохтум туна созен дига тенҷи шона тв шона тв шонча тв валайкум салом салом акаҷон созен меша сожидин бад набдас я рӯз бад хуне ай чӣ бутесева наушак гирифтани наомад бачам будаст набудаст я рӯз бад хонаи набдаст рафтааст ки набдаст будаст и чӣ шуда ки таҷик блокер салом алейк бародар ваалейкум салом тенҷи бидай тенҷи бидай наврӯз шарифзода шинохтум историяи момаи мара бурорен историяи момата нақл када биям ва нима намедонистм историяи момат буд салом алейкум акай тенҷи леша раҳмат бачам мемои чахчах кинем ай тарсовар нашава ман меташм шавона ташенохӣ салом алейкум гарми ҷӯшон ай ғарибон ваалейкум салом афанди баъди 20 сол қатъи муаллимаш муҳаммад бира хора ака ягонта видео партовтум ҳамирӯз партовтум салом соз ҳастен ман некрӯз аз Истаравшан салом ба ҳама ваалейкум салом ҳамномсози дига акам тенҷи намеша дар бораи пайдоиши қалаи Сор маълумотӣ дар бораи қалаи Сор даставерни маълумот ёфтан дар кора маълумоти дурӯғ намефорам паша мега некатоб наврӯз нафаҳмидам паша кияй паша ё ки паша ин номи одамаи паша хичаи нетакоб фаҳмидам и пашае значит видеоҳои навро интизорем сиёвуш абдуллозода саломат бошӣ ҳамӯз англачаро пахш кун башата бизанаш ки ҳами сабшени биравата видеои нав мебарам муҳаммадалӣ видео шада куҷо рӯй кунам почта рӯй ку братан Google Диск да партов ссилка шуда ман партов скачат мекунам мегирам дар YouTube партов ман скачат мекунам мегирам закрити доступ қати партоша любой партов да Telegram партов Instagram да партов ча проблемаи да асри 21 видео рӯй кунем чӣ хел видео кунем дар YouTube ку буфаҳмон ин телефонта мегири ин ман сёнка дестам кунем ага сёнка мекунӣ просто эфир да не бишин сёнка мекунӣ YouTube да болои экран нигаҳ ки хеле ки видео ҳамда меҷихи дабаи видео дора ҳамда дабаитиш мекунӣ ба опубликоватиш мекунӣ тамом паша мега салом бугу некатопа худоито чӣ хеле пашаи гав мезанӣ наврӯз бачаам хоб рафтест ҳозир ман бирорӯш телефонро мекашам мегира худаш эфирда мешунава проварда намеша салом брат ваалейкум салом кани нишонте аки ҷанона худои ӯ телефона бина медонӣ чӣ кор мекуна я бо нишонте ҷанҷонамора ховай вай ғамшнате нав озош гирифт нав ака хоратестай акаи бемеҳр наврӯз чихе бемеҳр ман ҳар рӯз видео эфир кардастам шумо ҳар рӯз бурода хираӣ када шиштам мане шумо бемеҳрен яхело як 3 сол да як бор мебием ба мегӯян ака бемеҳри таине ки мо нестем ҳамун кӯдак хов надора маҷбурӣ ховш мекунем салому алейкум برای چی با نامی کانال نکاتوب موندای چی معنی داره معنیش که توپ ویدیو رو میگن توپ ویدیوی توپیه کو ویدیوی همی بهترین همراه توپ میگن نکا نامی خدمه نکروز همون بچه تا نشون نداده یکی ما مانندی داره که نشون تایی ای بیا جواب مخلصات پرسیدستانت ایجی بیا بیا بخلوصایه خلوصایه نه خیر الو گو شوژی گو حسنی بکن الو گو الو گو خبا ساکن بلا خلاک انا ها
من نگفتم تلفن های بینه تمام کپا موندود که دیگه اینجا پدروتون میگم بلا خلاک بچه بلا که دا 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 ای وای محکمه بده خورا بده دا بچه جون خیلی کو چخ نه نشان دادم تا اون دیگه بندک نمیره سلام علیکم و علیکم سلام بچه ها غم چی بچه ها غم دادستان علی بویمد نه خدا باشور چخ کردیم که درباره کلی سرریز معلومات میدادید بچه ها منیجرم مالاتیس منیجر بودای نوروز در کجا خوندی در دزدی همون مرغابی دم گرفتیم نکی باور که ما خودم خنده مردم وقتی مونتاژ دایا که دیدیمش سلام زدم تلش شکستم اینا باور نکنی روید میکنم محمد علی از بیشه بچه ویدیوش روی که مده کیلو شکستن شو خطبی جیان چرا نشون تیه نشون دادم کو نوروز اکای نکشری نر پیشی کامera بیار بینیم کو آوردمش کوزی چی بعد در پراسموتر میلیون نیست نکا میلیون ولی اگه جون میلیون دیگه کانالم ده میلیون این نکاتوب ده نیست میلیون اکا سالون سازی خوبی سلامت پدر و مادر ساز بهروز سمیر بود ویدیو که نکردیمش سلامت باشین درباره کنکرت نشهر معلومات خیلی ببینیم اینترنت چی معلومات میابیم ویدیو را درباره اسرائیل قسمه بکن تو وکردن خودم درباره اسرائیل قسمه چی ویدیو کنم حالی مرا یگان بچه سوری گیره میبرم بینین حسورا این خیلی مخلصورا بینین مخلصورا ایشینگا سکای گفتای افندی طرفی نکروز ایشینگاش چه فتوی سلام علیکم لایک بخیر سلامت باشی سلام نکروز خود زور گپ میزنی شینا سلامت باشی اکا چند گودک داری تو با شگر یکتا مکای نکاتوب نومی اصلی چه نکروز شبا خواب‌های وحشتناک بسیار می‌بینم چخیل ویدیو کنم در شما پرتایم خواب‌های وحشتناک تا چخیل ویدیو کنی پرتایم همون یک گوپرای تلفن در بالا سر ما خورا بخیر همون ویدیو تا خودت می‌بینی تلخت می‌کفه سلام برادر و علیکم سلام که نکرو چند فرزند دارین یک تا در کین ماستر چخیل ویدیو کنیم آسانه که در کین ماستر من یه وقتایی کین ماستر دم می‌کنم слишком ماشاءالله سلامت باشین رنگ خیلی یکه او خیلی با رنگی مای با رنگی باشم خدا کمشه بتاکه کمرش چه یکه نفهمیدی سورو عمرش هم موج بیدن رحمت میمردم شایی نشان ته اکه همو جیانا نشان دادم باور کاز یه بار دیگه بیارون تلفن میگیره و دنگلا میکنه از دیگه هم یه تلفن چند بار ولی یه بار دیگه تلفنش تمام همین افیر کنی خدا پناهش با خدا میشه فهمیدی بعد 20 سال قطعی معلمش وا خورده گفتم همین حال هم نامعلومه خود چه کدای بابا خورده خدمت شو 99 پریکول تا نفهمیدم خدا اون شب так ها سلامت باشی فهمیدم اوج ناتوری این کودک کیف کرد ده همیشه شوی نیک کاروچی افندی بچهش کنه واندام تماشا داره کاروچی بچهش میگه اتا کتی واندام جنگ میکنم افندی میگه واندام اوچتا ای بخدا عالمی طبیعت تربیه نداشته اینکی چند ساله براتن 95 چند ساله اکا کانالی دیگری نامش چیه نکا سلام علیکم اکا ویدیو تکرد سلامت باشی جانش خیلی سوزه میشه گشته اینم جدا خوبه بازی کدشته اکا چند ساله شما گفتم کو 95 برادر صاحبشین ما را خوند انی سمیف خوندم هم پدریت خوندم دستم سلام علیکم و علیکم سلام شانسلا نکرو چند ساله ای ویدیو ها را که جا میبی ای کانالای بگونو این حالا وجود داره نکا توش تو за пределы кайфона هیچ کنا نمیدونم توش تو وجود داره نداشت که این کار کدام نمیتونه تصدیق کدام نمیتونه خدا میدونه برادرو در وطن خسی حاضر آواز در وطنم سلام علیکم و علیکم سلام کلوب استیتی که نکروز باشید так چی
да гирди арча. Саломат бошед. Аз Азов ТВ. шумо тарбия дорем? Мо тарбия дорам, худо ба шукр. ваҳта ҳамсинфи ман будай. да мактаб хондагим биҷилбозӣ мекардем ку дорем? нахондем. ани самиев ҳам соати як бор дига медодӣ, хуб машина ду бор рӯжа гузаштааст я пеш. салом ба ҳама, зинда бошем. саломат бошем. чока не смс тамом шуд? хайр хуш кунем. интернетам часпид чока. кай некрӯз ай куҷои тоҷикистонӣ? ай ҳисор. нека чӣ меюм? не меҳроҷиддин видеоҳота гап нест, гапзанид зури бад саломат бошира. чока яка меша гашт таминҷада шиш там лақида кая муроҷиат илтимос ҳамо рӯи видеота чизои дурӯғ намон зур мешавад. не чизои дурӯғ намемонам, вай случай намеша. гуфтесам ку видеоро мегирам як канал, значокш қатӣ мегирам. видеоро мекунам мепартам, баъз значока мемонам. бисёри вақт худам аҳамият наметем ки ҳам дар дурӯғ раста ё неста. ман худам вибр кунам, ба хеле намекунам. да иҷа овозу дига яка. грип шдавдем охи, ҳозирам грипем. ай куҷои ҳисори брат? ай ҳисора худаш тез хонден шохи. слишком тез бад мехонам, успед намекунам чиликошо нависанда. ҳозирам менависам. хай бинавис охи. айния чи айни самиев. чӣ гап вакаи чи? видео зур имрӯза кардагид. қати ғозо. крокодил қати ғозо. ай хандара мемир крокодил ғоз сар мекунад тоба кадам. ака якта барои военниҳои тоҷик гап зан. чӣ гап занда бораи военниҳои тоҷик? салом ака дар бораи менделҳош чи ай? мендел? файзиддин мендел нафаҳмидам чи ай. салом ака дар бораи менделҳо гап зан. баъд чизои тарснок бисёртар ку дафта як бор меша. акай нека худ гуфти афандӣ бигем, мо чӣ бигем? бетарбияен. чӣ ба меги бетарбияен? охи очаи фалон ким кира фалон кадаи афанди охи хеле афандиё набуден охи. салом брат, ман алмосӣ. я афандӣ мегем медонем ягон афандӣ ки бефалонкунак боша. фалонкунак пура интернетда. афандӣ хушрӯ хел бихандем яшкам. видеоҳои хита фақат шдат мекунам. мошинай ба пеш брат. чӣ хеле мошинай? мошиная. акай некрӯ салом. кап айвадат. валейкум салом брат. ака ай ҳама видеоҳои тарснок гуфтестам як ҳафтада як бор мешав хали. салом бародар, хеле арзанда ҳаст. нагардад ба пеш. садот саломат бошед. ака дар бораи форсаж дад дорем. чӣ хеле форсаж? бачаи ҳанзимта нашинохти ошикон бетақдир. шинохтум гуфтесам ку ҷилбозӣ мекардем. чӣ ба ака сообщение бора намехонӣ? хира тв чӣ хеле нахонам. назване каналда гап нест. ягон бор бачатон алла гуфтагин. чӯба намегум алла гуфтагим. дар бораи дембло меган. дембл. не дар бораи дембло видео хеле чизои серьёзно видео намекунам. канали ман развлекательный характер, чисто развлекательный, барои дамгирӣ, барои настроение бардоштана видео намекунам. настроение ам кас бихалта. так что ама хоҳиш накунед илтимос. шумо дар ютуб канал реклама мекунем ё не? реклама мекунам. мардум ҳисоб ба пеш. саломат бошед. кай некрӯз дар бораи бозиш гирифта накард. ман гуфтам камтар тар кунам, гуфтам барвақттар кунам, барвақттар хобрам. неки бошида 4 бора як чира пресидестам гап нест. хира тв саломат бошед. як бор ман мӯи сарма причёска карда будам. я директори мактабмон гуфт ки сар пас кун хита ранги мендело кардаи. ака дар бораи мендело гап зад. рафту ки директори мактаби шумо ягон шинос шарагон рафиқша гуфта шохи ма як ҷудо менделош чи афанди бади 20 сол бо ҳама афанди бади 20 соле тоба кадам худо. файзиддин хондум смс-та дар бораи подполковник гап намезанам. салом сози брат, саломат боши. роҳи наҷот некрӯз действительно нари брашка. гап нест роҳи наҷот.
Тому хаймода нести. Если что, это шутка была. Кани морам ала гуэня бор. Ами халлақидестан волям хоуту набурдай. Чанқам мекни реклама мужик боригу эмали ТВ. Канал там мебинем агар канал ба тематика канал ма тугригра ба реклама мекунем. Дига чи боша тематикат фоида намекунем, чиқадр омада подписаться намекунем, баъд меги ки чи фоида надошта. Ака страшниёро парто гап нест. Барои тарсидани видеоҳо гап нест. Саломат бошӣ нафаҳмиди иқа. Ту ҳаракат мекунӣ барои пешравии канал ягон блогер намекунад. Немекунад ку ҳастан блогери ганда ҳаракат мекунанд. Ба фикри ютуба камтар ютуб.com бин дафига блогери нормал биромадаги зинда бошӣ. Ида биё. О тюмен гап нест. Ида мерем хай соли нав даба мешнем. Салом алейкум созинака чанд сума я рекламат. Амина и махфия я даличка гап мезанем. Командири ман буд қаҳрамони худо раҳмат кунаша хай гузаштага худо раҳмат кунаша. Ака некам ҳами кинои паворот нетуда маълумот бите. Куҷою кинора ма маълумот битем олами табиат ӯ ягон ҷои маълумот ама дора паворот нетуда як кинои бетаби ба гуфти худаш страшни. Кудак будем метарзем да кино авози ухали кино да наметарзем. Одами калони нормале га ухали кино наметарзем. Обични луфтака бридестян надгариша куҷои он тарснока паворот нетуда меган хело тар мекунанд ҷошон. Кинои привидения шумо бинед ана ба мефаҳмед ҳаё чие. Проклятие Анабеля ки тамошо кардага. Я саҳнае дора ки бовар кунед любое ях мекунед дар ҷо тамошош кунед. Гарантия мекунам. Кани ки тамошо кардага проклятие Анабеля гап зана дуюм часша. Акаҷон ма уче под катагим просто соат кам монда просмотр гира. Фаҳмо. Ака видео зира ҳамин тарснокаш кам мешуд хуб мешуд. Бейна тарснока мекун некрус тошев. Не хомона парондем. Я бора алак бенки гиря мекунам. Хай гиря букӯ ай. Дар муҳофизати ту чӣ ҷон дода ай ҳисора. Хай худо раҳмат кунаша қаҳрамон дай. Амина малолетка чӣ хели хулиган бандит. Иҷа ҷои гапартоӣ нест. Хулиган бандит чор инда меравӣ я болига гап мезанӣ. Ака саломат бошӣ, шабои хуш саломат бошӣ. Шумо ай куҷоен айсор? Эфир до одама тамошо мекунӣ гап нест. Чи эфир до одама тамошо мекунам гап нест. Якта шумо дигараш таҷмамаш ки боша интересна. Тамошо кардам соф наметарсам. Саломат бошен. Охир гуфтам ки як кинои привидения. Чи да мара ответ наметен? Таҷики блога ҷавоб додам, ответ додам. Дар донишгоҳ як муаллим савол мета чие ки дар 20 сония мехеза. Баъд ду духтар механдад. Як духтар мехеза мега фишори хун муаллим мега маладес. Бира ӯ дугона табу фаҳмон. ӯ чизи ӯво фикр кардан дар 4 сония мехеза. дору хӯрдай чи 4 сонияда мехеста. Бародар ҷавоб диҳен. Ассалому алайкум. Чӣ хел ту бародар хоҳиш дар бораи олимҳои беҳтарини ислом топ кунед? Дар бораи олимҳои беҳтарини ислом охир олимҳои беҳтарини ислом ай куҷо сар кунам? Ҳастанд бисёрш ай Бухоро буданд. Ай Бухорои айми Ӯзбекистон Туркменистони ҳозира. Ман вақтҳои холигӣ на имом Бухорӣ ҳадисҳош ҳастай бисёри вақт фаҳмидагиам ҳадисҳои саҳиҳа. Айни Бухоро саршдаги олимои чӣ тарҷума кардагӣ. Тамом ма гирья сар кардам. Як тараф бестен дарё мешава оби чашмом. Ана ҳам мардум як тараф бестен лодка бигирен. Як кас гирья мекардай. Салом ака сози хуби салоти ҳама соза. Салоти ҳама соза. Чӣ қари хандаи. Е бачаам ай ҳамаро шикастӣ. Ой ду. Бе ғам наки бачачон. Ek kalabok bema gazano. Ama xay bugün. Xay megum. Xay be tagidga gazanım. Xonador ne? Jodur. Bir strash memuni ha. Bale strash memuni.
дар айни ҳол зинда бошад. Ки зинда бошанд? олимое ки ҳозир зинда бошанд. камай ози олимо, беҳад камай. иминои олимое ки ҳақ гап мезананд слишком камай. номи кинотона як бор гап бигем. номи киное ки гуфтум метарсӣ? бачам гирон кисвета. намехти. Эй! Ай! Ай! видео дар бораи динӣ кунед. видео динӣ кардан наметавонам дар канал, аз сабабе ки дар ин канал спонсориш XBet. чӣ хел ман XBet реклама мекунам дар бораи ин видео динӣ кунам. чтобы ман видео динӣ кунам, ман бояд отдельно канал букшам ва бояд саводи кофӣ дошта бошам, ё ки ягон кас савод дошта бошад ки ура ман бигирам видеоша мисол пеш барам. айшоти дин ҳеч кас ҳақ надорад дурӯғ гап занад. так что манам ай ҳамун ҷумла видео дар бораи динӣ кунам. ҳанги ҷавоб дадам. видео дар бораи динӣ баъдаш иқа хандидиян. ха ака сози хуби теҷи ваҳдат мешад. хеле созм ку. эй мо мегирезаед. ҳама кас сози хубе меша. нишон тепачада нишон додам уже як бор дига телефонам бигир. эй наку. биёмам бачаам барам алла бугум. ба худо ҳамин кӯдак дори зурай зиқ намешини. хеле ғамат метай гуҷо зиқ меши вақт намеёри зиқ шави. зиқ шавия ёд мекунӣ. прическа гизала брат сист. чӣ брат сист? брат сахтае ку. ки чандинай чӣ ном дорад? ки чандинай? ба худо ки чандинай. ки чандинаи чӣ ном доранд? вообще нафаҳмидам салота брат. ака бачатон чанд сола? 1.5 сола худо бошад. падару модар аҳлу байт зиндагиҳои хубе бародар мешавад хӯлидан бандид ништяк канта зандаки далик нормально худо бошад. бачам ҷон алалалала бо хулуса биё иҷа биё ак биё охай биё асали чуть-чуть сабхне. Я когда бачема. Лёлё, хола бачам. Лелак. Узур мепирсам. Ман рафтам короче. Маям рафтам. Накаш света, накаш. хай бародари азиз, дар паноҳи худо бошен ҳама каса. бахшиш ки смсотона бисёрта хонда натонистам. дар амони худо бошен. хай